Разияллоҳу ан ҳабашӣ буданд. Билол аз пайравӣ шуд сурмаи чашм. Мавлавӣ мегӯяд, сурмаи чашми пайғамбари Худо аз чӣ ҳисоб шуд? Аз ҳисоби пайравӣ пайғамбар шуд. Ҳабашӣ буданд. Вақте омадан, Расули Акрама дидан, шефта шуданд. Яқин донистанд, ки аз ин гуна чеҳра, аз ин гуна забон дурӯғ намебирояд. Пайрави Муҳаммад шуданд. Модоме ки ғулом буданд, сардораш чикор кард? Сардораш даракдор шуд, ки Билол имон овардааст. Бурдан ҳамон ҷое, ки Мусъаба азоб мекарданд, дар ҳамон замин хобонданд. Ин Абуҷаҳли лаънатӣ дар болои, мега, шиками ҳамин Билол як харсанги бениҳоят калонеро гузошт, ки дигар ҳазрат, мега, ҳаракат карда наметонист. Лабаҳо ҳама кафидагӣ, биёбони тасбон. Вақте ба пеш мегузаштанд: «Оё аз дини бобот пайравӣ мекунӣ ё дини Муҳаммадро?» Билол чӣ мегуфт? «Аҳад, аҳад, аҳад. Худои яккара пайравастам, Худои яккара пайравастам, Худои ягонаро пайрав мешам». Азоб медоданд. Абуҷаҳл мегӯяд, монда мешидам. Таърих мегӯяд, Абуҷаҳл аз задани Билол, Умайя ибни Халаф аз задани Билол монда мешуданд, локин Билол намегашт. Абубакри Сиддиқ мега, ба пешаш гузар кардам, нигоҳ кардам, бениҳоят ҳолаш бад аст. Гуфтам: «Абуҷаҳл, чанд сум мефурӯшӣ Билолро?» Мегад, гуфт: «100 танга». Билол, мегад, 100 танга бароварда дар дасташ додам. Билола халос кардам, овардам назди Расули Акрам. Мегӯяд, Абуҷаҳл дар тамоми шаҳр овоза кард, ки агар Абубакр як танга медод, ман медодумаш дар ивазе ки мара 100 танга додааст. Абубакри Сиддиқо, агар ту медонистӣ манзалати Билола, агар ту медонистӣ, ки қадри Билола, ту медонистӣ ин тавҳиде, ки дар вуҷуди Билол аст, ту агар як танга не, 1000 танга мегуфтӣ, ман мехаридумаш. Вақте овардуш, дурун вуҷуд берун сиёҳ буд, локин дурун оинавори сафед буд. Ҳама вуҷуд имон буд. Расули Акрам дид, ки бениҳоят имондор аст. Ҳазрат азона дар дасти Билол дод, доиман азон медод. Вақте Расули Акрам, мегӯяд, дар Мадинаи Мунаввара аз дунё гузаштанд, Билол дигар тоқат накард, дигар тоқат накард, тарк кард, бар ҳамон Ҳабашистони худаш рафт. Мегӯяд, як сол аз байн гузашт, ки пайғамбари Худоро дар хоб дид. Мега, пайғамбар гуфташ: «Билол, ин чӣ зулм аст, ки дар ҳаққи мо кардӣ? Боре зиёрат намеёй». Билол мегӯяд, дар хоб гуфтумш: «Расули Акрам, ман дигар дар Мадина давр дода наметонам. Ҳар вақтое ки қабри мубораки тура мебинам, дигар ман тоқати Мадинада зиндагӣ кардан надоштам». Мегӯяд, модоме ки хоб дид ҳазрат, мега, гашта омадам ба Мадина. Вақте, мега, Мадина даромадам, Имом Ҳасан, Имом Ҳасан, ки, мега, хеле калонсол шуда буданд, мара гуфтанд, ки мисли ҳамон давраи пайғамбари Худо намебирой, ай Билол, як бори дигар азон будӣ. Мегӯяд, ин ёрои биҳиштира дигар гапшона рад карда натонистум, болои минбар баромад. Мегӯяд, вақте ки, мега, Билол азон гуфт: «Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар», мисле ки давраи пайғамбарда азон мегуфт, тамоми занҳову мардҳо, мега, зинда шуданд, гӯё ки Муҳаммад зинда бошад. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Bilal, Bilal, benim arkadaşım duyuyor musun? Allahu akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن محمدا رسول.